ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахште ҷей. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумот шад дар ватсапи экранбуда рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ хона, чӣ замин, чӣ квартира қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. Хуб, хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд аз территорияи Душанбе, территорияи Мошинбозор, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Бохтар, тарафҳои Қумсангир, Кӯлоб, Ваҳдат, Ҳисор, тарафҳои дӯстони азиз мақсад ки Фархор ҳастанд, Ёвон ҳастанд ва якхонага, духонага аз территорияи Душанбе, шаҳри Бохтар, Ваҳдат, Ҳисор ва дигар тарафҳо ки нархҳои арзон кард. Нархҳо сар мешаванд аз 50 000 сомонӣ боло. خب کدام شما که خالی خونه زمین ماشین باشه برای اقامت کردن مرامت در واتساپ روی کنین و طریق مغازین یا فروش مثلا که سه تا مغازه فروشی هم آرنده هم فروشی نرخ ارزان کردی سروشنا و دوستان عزیز کورس امروزه باشد 100 سومون و 50 درهم هستیم. ما باشد نوار امضا را سر میکنین. دوستان عزیز لایک بوتن پیشگی گذارید و نوار تا آخرش تماشا کنین. مرام میگذاریم با قسمی خونه های فروشی. دوستان عزیز، شخصانی که میخوان که از مسکو به تاجیکستان با روان کنن و نمیدونم با کی مراجعه کنن، با شما توصیه میتیم کمپانی که نوزیمه که گروزا پیروز که نوزیمه که تجربه چند ساله کاری دارن. برای شما را از تریتوریای مسکو قبول میکنن و با سمت دوشنبه، وحدت، دیسور، تریتوریای شهری نو، تریتوریای شهر بختر، کالخوزآباد دوستان عزیز، مقصد عبدالرحمن جومی، تریتوریای وحش، سربند، کلوب دوستان عزیز، تریتوریای واسه اینم خیلی همدانی همه طرفا وارد میرسونن. خب مقصد که شما اینامی کانال ما سلام رسونین. خب شخصانی که 800 کیلو بالا بودرد رفته خودشون میگیرن دوستان عزیز و هر سه رقمش رقمای دستی کار میکنه. هر سه تا واتساپ دارن. در رقمای راسته یک تا رقمای تاجیکستان. اینا کمپانی بواری، کمپانی گروزاپروس که نوزیم هر هفته ریس دارن. باش ما توصیه میتونیم مرا در مقصد که اینامی کانال ما سلام رسونین. در رقمشون میتونین نویسید با شما توصیه. میگذاریم با اولین مغازین فروشی. دوستان عزیز، سه تا مغازین فروشی هست که قرار دارد در شهر دوشنبه در نویای سینو. جای بهتری داره که گیردوانش دا همه چی دارد دوستان عزیز، یعنی که جای بهتری توچکای زور است. سه تا مغازه فروشی هست که همشون دوستان عزیز بو میتونن که هر موقع شما دا درآمد بیارن که هر سه تا بو کلینت مقصد که آرنده هست. دوستان عزیز، یکمش این حال مقصد که جای بالون فروشی هست که مقصد که هر مو 6000 سومون آرنده میتیم. جای دویمش جای کلیدسازی هست و وایش هم 1000 سومون میتیم و جای سومش هم یعنی که هم خیلی چیزی هست و وایش هم آرنده میسپرین. اپشن سه تا مقصد که مغازه فروشی هست که هر سهشون مقصد که فروخته میشن. محصولات زمینشون 160 کوادرات و مغازینش 100 چند هم خیلی کوادراتش درنوشون مقصد اپشن 160 کвадрат обши мағозара худ шавад. خب дастарош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 835 000 сомонӣ ки боз муомила дорад. Нархаш 835 000 сомонӣ боз муомила дорад. ин ҳами рақамҳо мегафони ҳисобишона ки 24 соат кор мекунад. дар рақамҳошон ватсапам, телеграмам ҳама чӣ пайваст дорад. метавонед ки дар прамо ё ки дар телеграм ё ки дар ватсап занг занед. мақсад ки сертификати инам хеле техпаспорти хечиё дорад. достони азиз, метавонед гирин ягон чихтон барои любой бизнес мешавад. мисол мағозаи чизи кине шумо достони азиз, яъне ки ҳуҷҷат пура дорад. мақсад ки ба аренда мақсад ки айни ҳол супордагаза ҳар моҳ пул метиҳанд. шумо мехарин бо аренда месупоред. хоҳед худтон кор мекунед. марамат ягон саволтон дошта бошед оид ами магазино дар ами рақамҳо занг занед. ҳамаша ба шумо фаҳмода медиҳад ва арзон мекунад. марамат срочно. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, срочно бо нархи арзон. хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар наздикии Мошинбозор. дӯстони азиз, ягу аз 10-5 сотиқ замин дорад ки ду хона кардагӣ ҳастад. ошхона, баня, кухня ва ҳоҷатхонаш дар берун шаҳр. гирди хона полни худ маҳкам давроза часпонда метиҳанд. дуруни хонаҳо падъабои тайёра. ошхона, баняш ёш тайёра ҳастад. дар тезаҳо часпонда ҳастад. хонаҳорам беруш тайёра дар тезаҳо часпонда ҳастад. шикатур мантақаш амаш карда падъабои тайёра. 1.5 сотиқ замина ду хона кардагӣ. дӯстони азиз, нархи хона 195 000 сомонӣ ки бо муомила дорад. дӯстони азиз, хона дар шаҳри Душанбе наздикии Мошинбозор, яъне ки поёни корон. дӯстони азиз, хоб дар пеши мақсад ки хонада мактаби нав ҳастад, балниса ҳастад, магазин дӯстони азиз ҳастад, кухни, баня, ҳоҷатхона дар берунш ҳастад.
нархи хона 195 росомон аст бо муомила мешавад. баъд дӯстони азиз то 1 моҳа мегӯяд мақсад ки як чанд фоизча мешавад ки кредит шумо да тиян. Агар шумо мисол то 1 моҳа додатонен як чанд фоизча мақсад ки кредит то 1 моҳа дода метавонад. обшим вариантҳои кредит чанд фоиз дорад. якумаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 14 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои вавилон ахираш 79 инашта ватсап дорад. шояд шумо наздики мошин бозор 195 та бо муомила маромад сроша нархи арзон бо муомила мешавад. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон. срочинаи қарор дорад дар ноҳияи қумсангӣ дар деҳаи хоки сурх. дӯстон дута 5 сотиқи замин аст ки дута сертификат дорад мегӯяд соҳибаш ва се дар дига хона дорад. обшим 10 сотиқ замин аст, 5 сотиқи тақсим кардагӣ аст. дута мегӯяд сертификат дорад дӯстони азиз. мақсад ки се хонаи дига қати кайдор ошхона байнияш кардид ва байниш мақсад ки ҷои навес барои ҷои мошинмонӣ. хоб дӯстони азиз хона мегӯяд аз срочина фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ ки боз муомила дорад ва инам хали сертификатам хеле ҳудатош будай. ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшона 24 соат кор мекунад. дар рақамҳошон ватсапам дорад. боз адресша мегӯем ноҳияи қумсангӣ деҳаи хоки сурх. хоб обши дута 5 сотиқи аст, 10 сотиқа дӯстони азиз ду сертификат дорад. ҳамин якҷоя фурӯхта мешавад. бо хоин аделниша бо пурсида мегирем. 180 000 сомонӣ аст. хонаҳош мақсад ки нопура аст. коробкаи болош пӯшондагӣ фақат ранг бур дар тереза ин хеле кораш мондагӣ дига ҳамаш кадагӣ аст. ҷои сода мегӯяд ҷои ободия марамад дига маълумоти пурраша худтон гирем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон. срочинаи қарор дорад дар шаҳри турсунзода дар деҳаи пахтаобода. ҳамагӣ 22 сотиқ замин масоҳат дорад ки хонаи дуошона проект аст ки полни худ бо ғишти пухта 7 дар хона дорад. гидаш полни худ маҳкам. хоб хонаи дуошона проект дӯстони азиз мақсад ки хоб бо ғишти пухта ҳамаш 7 дар хона 22 сотиқи замин. хона дӯстони азиз мақсад ки коробка аст. болош пӯшондагӣ аст. ошхона бания ҳамаш коридор байн ништа ва подвал. мақсад дар тереза ранг боша худтон ба дилтон мекунад. ҳамин хона да мегӯяд расходи бисёр кардагӣ мегӯяд соҳибаш. хай нархаш 550 000 сомон буда бо мегӯяд муомила мешавад. яъне ки дар шаҳри турсунзода регарда дар деҳаи пахтаобод 550 000 сомон аст бо муомила дошта. ягон саволтон боша ягон маълумоти иловагӣ оида ин хона хоҳед нагар фаҳмида дар рақамҳои поёмда занг занед. ҳамаашо ба шумо фаҳмода метиҳанд. агар шумо мамхали хонаи фурӯшӣ дошта бошед квартира замин мошин ягон чизе ки барои реклама карданд дар рақамҳои болобуда 20 дарои кунем мо реклама мекунем. лайк казанед навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри бохтар шаҳри қурғонтепа яъне ки дар тарафи аэропорт дӯстони азиз. яъне ки ноҳияи кушонон дохил мешавад тарафи дӯстони азиз бустонқалъа деҳаи путовникда яъне ки тарафи аэропорт. 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки 6 дар хона кардагӣ аст. хонаи дуошона аст. дуошонаи проектҳои баланду катӣ ва хона мақсад ки шикатор монтаж кардагӣ аст. дар терезаҳо часпондагӣ аст. хай паталоку дигар ранг бурем хеле корош мондагӣ дӯстони азиз. мақсад ки хонаҳош дурно 6x6 3x2 3x20 нем хале даруношон ҳар хел аст. хай хонаҳош обшим 6 дар хона аст дӯстони азиз. гидаш маҳкам аст. мақсад ки назди аэропорта лаби дарё. хоб хайна бо ягон саволтон боша маълумотои пурраша худтон мегиред. нархи хона мегӯяд 850 000 сомон аст. боз мегӯяд сумаки муомилаи хуб мешавад ё ки ба ягон мақсад ки ягон чорҳуҷрага ҳам хеле вариантҳо боша мегӯяд дар шаҳри бухтар мақсад иваз мекунем ба чорхонага катӣ. хоб агар сумаки харинага ягон саволтон боша ягон маълумоти иловагӣ аз рақамҳои поёмбуда мегафон 09 занг занед маълумотша гирем. дӯстони азиз кадоми шумо ки дар ҳамин навори мо тамошо кардед агар ки хонаи маҳқулӣ наёфтед ё ки замин ё квартираи маҳқулӣ наёфта бошед дар комментария мо нависед ки аз куҷо ба шумо дар кор аст. мо дар видеои оянда гуфтагӯи шуморо пешкаш мекунем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон. қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар гардиши ленинград дӯстони азиз. аз ҳамин мақсад гардиш ҳамин центри шамагӣ то хонаро мегӯяд 6 километр. аз гардиши ленинград 6 километр. 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 хона кардагӣ аст ки ремонт кардагӣ аст. ремонтош беҳтарӣ обсвет аст. ошхона бания кухня дӯстони азиз аделни 4 дар хона қатӣ мақсад қатӣ ванна туалет аделни дӯстони азиз. боз дӯстони азиз мақсад ки дигар чиё лозимӣ хона мегӯяд бо ғишти пухта аст. ноҳияи рӯдакӣ деҳаи сароб дӯстони азиз. хоб аз гардиши ленинград мегӯяд 6 километр. хона мегӯяд ҳамаш бо ғишти
пухта мегад омода шудааст. Дастрошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 410 000 сомонӣ ки боз мегад муомилаи хуб мешавад. ина кадом медонад ки мақсад маъқул аст, ягон савол дошта бошад оид ҳамин хона фаҳмида ё ки нархша мисол аниқ кардан бо арзон кардан марамат шумо занг 410 000 сомон аст бо муомила дорад. марамат занг занед. дӯстон азиз бозам такрор шава одамое ки хонаи фурӯшӣ доранд ягон замин квартира мошини хоҳанд ки реклама кардан дар рақамҳои болобуда роя кунем мо реклама мекунем. лайк аз ин наворо то охираш тамошо кунем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри бухта, шаҳри қурғонтепа, яъне ки тезда. якхонага квартира аст дӯстон ки дар 9 ошона қарор дорад. доми 10 ошона аст ки 40 квадрати метр. метавонем духонага кунем. якхонага дар 9 ошона, доми 10 ошона аст, дар 9-маш қарор дорад 40 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термиз, ремонтҳои беҳтарин люксуни азиз бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. ҷошҷои хуба мегад, яъне ки шаҳри бухта дар тезда. нархи квартира мегад 333 000 сомон. нарх шахсҳои бошам хел гуфтай бо мегад муомила мешавад. нархи квартира 333 000 сомон аст, боз мегад муомила мешавад. хоб ин ҳами рақамҳои вавилони соҳибшона оиди ҳами квартира шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволҳои зиёдӣ барои фаҳмидани шумо бошад, дар ҳами рақамҳо занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳам. мега ба телефон савдо накунед, омада мегад квартирара аз пеш бинед, маҳқултон шуд, муомила мекунем. алӣ шуда мешавад тоқа суми холӣ. марамат одамони хайдор занг занед. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри ҳисор, дар шаҳраки уртабуз. дӯстони азиз, 2 сотиқ замин масоҳат дорад ки мақсад ки хонаҳои варамика кардаги аст, гидаш маҳкам аст. шаҳри ҳисор дар уртабуз 2 сотиқ замин, як хона, ду хона хеле коробка дорад ки нархаш ҳамагӣ 70 000 сомонӣ аст. гирдубанашта одамо зиндагӣ доранд. агар шумо ки мехаред, ина ҳами якра занг занед, маълумотша гиред. бо ятага ҳамхали хонам дорад ки ҳамхали сотиқ шами қай ва яшам ду дар хона боло пушондаги аст, нопурай ва яш нархаш ҳамагӣ 100 000 сомонӣ. иш 70 000 сомонӣ аст. ин хали хонаи коробка. хоб марамат кадом ки маъқул аст, занг занед, маълумоти пураша худтон гиред. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри душанбе, дар ноҳияи фирдавсӣ, мақсад ки назди бозори коронда, пушти мағозаи 7 ахтар. дӯстони азиз, духонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад. доми 3 ошона аст ки 38 квадрати метр, яъне ки 37 аз 15 қариб ки 38 квадрат. об, свет, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термиз. хоб хайнам хали чиро дошта дӯстони азиз, мақсад хоб дар якум ошона дӯстони азиз, доми 3 ошона будай, термиз, кондитсионер мега ҳаст, об, свет мега ҳамаш ҳаст. умуман мегад хона мақсад ки созае. обшин биен мега маъқултон мешава. мақсад квартира мега дастроошна фурӯхта мешавад бо нархи 275 000 сомонӣ ки боз мегад муомила мешавад. хайр римошам суд аст. 275 доми 3 ошона аст, дар якмаш қарор дорад. ина рақамо мегафони соҳибшуна. тоқа суми холия фақат одамони кан карда хайдор марамат. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, яъне ки времика аст, қарор дорад дар ноҳияи ёвон, дар деҳаи меҳнатобод. дӯстони азиз, 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки времика хонаҳош кардагӣ аст, гидаш маҳкам аст, об, свет дорад. нархаш мегад 50 000 сомонӣ аст, бо мақсад ки муомила доштаем. дар ноҳияи ёвон, деҳаи меҳнатобод. дӯстони азиз, нархаш 50 000 сомон, 5 сотиқ замин. ин ҳами рақамҳои тисел дар рақамҳошон ватсапам доранд. кадом мида ки аз ноҳияи ёвонам хеле ягон заминам хеле чӣ агар лозим бошад, нархи арзон кати марамат метавонем ки занг занем, маълумот лайк аз ин наворо то охираш тамошо кунем. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри душанбе, дар 112 микрорайон. дӯстони азиз, назди заправкаи зоҳир оил. дӯстони азиз, сехонагае ки мақсад ки дар якум ошона ки такхона цоколни квартира аст, 71 квадрати метр, яъне ки дуруш кушода аст. сехонага гуфтаги аст соҳибшон, дуруш кушода аст. обшим дар такхона, яъне ки цоколни подвал. хоб 71 квадрати метр, дӯстони азиз, об, свет ҳаст, ремонтш мегад мақсад шуда аст, 80-90% аст. кухни гарнитур дорад, холин. дӯстони азиз, мақсад стирали машина дорад, қатиш падарка, телевизор мегад падарка, шифонер ва дигар чиҳои лозимӣ ва ҳуҷҷат ҳама чӣ дорад. дастроошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи
6000 сомонӣ ки боз мекард муомила мешад. Нархи ҳамин квартира 360,000 сомон аст, боз мекард муомила мешад дар цоколини квартира ки таги якум ошуна тагхона мешад. Дӯстони азиз, ҳай кадом ки маъқул аст, ремонтуш шуд аст. ин ҳамин рақамҳо мегафони ҳисоб шуд. Ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ занг занед ба шумо фаҳмонда метиҳам. кадоме ки мисол хона, замин, квартира, мошин чизе ки барои фурӯшда дар рақамҳои болобда рӯй кунанд мо реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда.